ассалому алейкум бинандагони азиз. Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ин лаҳза тасмим гирифтааст ки барномаи иттилоотии навзи донишгоҳро бо тозатарин хабарҳои дохили донишгоҳӣ манзури шумо намояд. ҷомеаи меҳнатӣ ва устодону муҳассилини донишгоҳ моҳи ноябри соли равонро бо дастовардҳои тоза ва ҷолиби диққатсипарӣ намуданд ки ин лаҳза шуморо бо муҳимтарин рӯйдодҳои он ошно месозем. Дар барнома бо шумо Самизода Тахмина. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. Конференсияи илмӣ таҳти унвони Конститутсия бахтномаи миллат, таҷлили 25-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи президент дар донишгоҳ, парчам таҷассумгари озодӣ ва истиқлолият, ҳамоиши ҷумҳуриявии масъалаҳои иқтисодӣ ва демографии рушди инноватсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон, семинар машварат бо намояндагони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ, нақши васоити ахбори омма дар системаи сиёсии ҷомеа, мулоқоти намояндагони гвардияи миллӣ бо донишҷӯёни донишгоҳ, маҳфили илмии адабии ҳуқуқшиносони ҷавон, ҷавонон пайравони пешвои миллат, маҳфили зарифон ва ин дигар хабару гузоришҳо дар барномаи имрӯза. Конституция санади асосӣ ва муайянкунандаи шоҳроҳи ҳаёти ҳар як давлату кишвар ва ҷомеаи муътамадину мамолики мутараққӣ ба ҳисоб меравад. Дар робита ба ин санаи тарихӣ дар донишгоҳ конференсияи илмӣ таҳти унвони Конституция бахтномаи миллат бо иштироки меҳмонон ва ҳайати устодону профессорон доир гардид. Сараввал ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода ҳамагонро ба шарафи ин ҷашни фархунда муборакбод намуда, доир ба аҳамияти зарурати Конституция дар таҳкими ҳокимияти давлатӣ, пешрафти соҳаҳои гуногуни сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоию фарҳангии кишвар, нақши муҳими Конституция дар таъсиси заминаи ҳуқуқӣ, ташкили низоми нави мақомоти олии ҳокимияти давлатӣ ҳарф зад. Доценти кафедраи ҳуқуқи конститутсионӣ Темур Орипов таҳти унвони Конституция рукни асосии истиқлолият, мудири кафедраи ҳуқуқи конститутсионӣ доцент Анварбек Бобоев дар мавзӯи нақши Конституция дар рушди ҷомеа ва давлатдории Тоҷикистон, пиромуни мавзӯи 10 хусусиятҳои Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ассистенти кафедраи ҳуқуқи конститутсионӣ Суннатулло Латипов сухан карда, оид ба Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва амали он ҳамчун қонуни асосии кишвар ки заминаҳои асосии бунёди давлати нав, пайдоиши падидаҳои нави ҳуқуқии конститутсионӣ, вазъи ҳуқуқии инсон ва шаҳрванд, тартиби интихоби ташкили мақомоти намояндагии ҳокимияти давлатӣ ва шаклҳои фаъолияти он маъруза намуданд. ҳамчунин дар факултети сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ дар мавзӯи рӯзи Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон конференсияи илмиву тарбиявӣ бо иштироки раёсати донишгоҳ ва аҳли факултет баргузор шуд. Дар конференсия оид ба бобҳои Конститутсия, тағйиротҳо дар Конститутсия бо тафсилоташ аз таърихи қонун ва қонунгузорӣ дар қаламрави давлати тоҷикон маърузаи илмӣ бо забони англисию русӣ, арабию хитоӣ аз ҷониби донишҷӯён шунида шуд. дар фарҷом иштирокчиёни чорабинии бори дигар аз қабули Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун рӯйдоди бузургу тақдирсоз заминаи боэътимод гузоштани он барои гузариш ба марҳилаи нави рушди ҷомеаи кишвар огаҳӣ ёфтанд. боиси ифтихор аст ки имрӯз дар донишгоҳи мо конференсияи илмии донишгоҳӣ таҳти унвони қонуни асосӣ бахтномаи миллат ва 25-уми солгарди иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Конституцияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ин таҳкурсии давлату давлатдории навини мо мебошад ва мо имрӯз дар 23-umi солгарди таҷлили ин ҳуҷҷати сарнавиштсоз қарор дорем. Бо дар назардошти ин далел дар таърихи начандон вазнини худ мо дар ҳолати бедавлатӣ қарор доштем ва дар низоми доираи ин низоми давлатдории умумишӯравӣ ҷараён гирифт. 23-umi солгарди Конституция барои мо ҳамчун ҷашни шаклгирии давлатдории миллӣ ва таҳкими амнияту сиёсиву иҷтимоии Тоҷикистон аҳамият ва шукӯҳи хоса дорад. Ба ифтихори таҷлили 25-солагии иҷлосияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва рӯзи президент дар донишгоҳ чорабинии бошукӯҳ бо иштироки меҳмонон, устодону донишҷӯён баргузор гардид. Таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатии барнома. Сараввал ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода аҳли нишастро бо ин санаи тақдирсоз муборакбод намуда, оид ба баргузории анҷумани саодати миллат, доир ба нақши он дар таърихи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон, хизматҳои барҷастаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷодаи барқарор намудани сулҳу ваҳдати миллӣ, барқарор ёфтани ҳукумати қонунӣ,
кӯшиши бароҳ мондани гуфтушуниди байни ҳукумат ва мухолифин ва рисолати таърихии иҷлосия ибрози андеша намуд. баъдан иштирокчии иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон профессори кафедраи хадамоти гумрук абдулло орипов доир ба таърихи иҷлосияи шӯрои олӣ дотсенти кафедраи сиёсатшиносӣ шӯҳрат саидзода дар мавзӯи нақши иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар ҳифзи якпорчагии тоҷикистони соҳибистиқлол маърузаи илмӣ намуданд. унвонҷӯи кафедраи таърихи халқи тоҷик муҳаммад аслам гудос оид ба хизматҳои шоёни пешвои миллат эмомалӣ раҳмон дар баргардонидани тоҷикони фирорӣ аз хоки афғонистон ба кишвар ибрози андеша намуда шеърҳои эҷодкардаашро дар васфи президенти мамлакат қироат кард. در رهبریت یاد تو سرلوح بیانها خدمتگری و بهتریت ورد زبانها به موده ره امن و نجات وطن خیش ناجی وطن خادم خلق منجی جانها در سخت‌ترین لحظه وطن را شده رهبر барои дастовардҳои илмиву таълимӣ ва фарҳангию варзишӣ устодону донишҷӯёни донишгоҳ бо ифтихорномаву сипосномаҳои раёсати донишгоҳ қадршиносӣ гардиданд. дар рафти чорабинӣ филми ҳуҷҷатии иҷлосияи наҷотбахш ба аҳли нишаст намоиш дода шуд ки аз таърихи ҳамон рӯзҳои мудҳиш нақл мекард. дар фарҷом барномаи адабии фарҳангии ансамбли ошиёни меҳри донишгоҳ ба чорабинӣ ҳусни тоза бахшида табъи ҳамагонро болида гардонид. ҳамчунин дар факултети молия дар мавзӯи 26-солагии иҷлосияи тақдирсоз дар факултети инноватсия ва телекоммуникатсия зери номи иҷлосияи тақдирсози миллат дар факултети сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ таҳти унвони мақоми президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар ягонагии миллӣ чорабиниҳо доир гардиданд. дар он устодон ва донишҷӯён дар мавзӯъҳои аз инсони озод то истиқлоли миллат, иҷлосия ва аҳамияти он, омилҳои таърихӣ ва сиёсии иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон, нақши сарвари мамлакат дар рушди давлати миллӣ маърузаҳои пурмуҳтаво намуданд. 16-ум иҷлосия андар хуҷанд аз чӣ гашта сархати ҳарфи баланд. баски буд иҷлосия тақдирсоз лозим омад ошти ҳамчун намоз. дар солаи охирини асри бистум дар ҳаёти сиёсиву иқтисодӣ, иҷтимоии маънавии халқи тоҷик нақши ниҳоят муҳим ва гузашта аз ин нақши сарнавиштсозро бозид. ҳамзамон дар дораи ин ҷашнҳо дар китобхонаи илмӣ ва факултетҳои донишгоҳ намоиши асарҳои пешвои миллат басу хотирмон доир гардида ба ташаккули ҷаҳонбинии сиёсии донишҷӯён заминаи хуб гузошт. бо мақсади эҳтиром ва арҷгузорӣ ба яке аз рамзҳои асосии давлат парчами тоҷикистон ҳамасола 24 ноябр иди парчами давлатӣ сартосари кишвари азизамон ҷашн гирифта мешавад. роҷеъ ба ин санаи таърихӣ дар донишгоҳ чорабинии илмӣ адабӣ таҳти унвони ҷавонон парчамбардори миллат бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва доираи васеи устодону донишҷӯён баргузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши барномаи мо. бо мақсади эҳтиром ва арҷгузорӣ ба яке аз рамзҳои асосии давлат парчами тоҷикистон ҳамасола 24 ноябр иди парчами давлатӣ сар то сари кишвари азизамон ҷашн гирифта мешавад. роҷеъ ба ин санаи таърихӣ дар донишгоҳ чорабинии илмӣ адабӣ таҳти унвони ҷавонон парчамбардори миллат бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва доираи васеи устодону донишҷӯён баргузор гардид. ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода чорабиниро оғоз бахшида роҷеъ ба парчами миллӣ ки нишони истиқлолият аст ва яке аз рамзҳои асосии давлатдорӣ ва ваҳдати миллӣ мебошад ибрози андеша кард. сипас муовини раиси шаҳри хуҷанд Раъно Ҳошимзода ба аҳли нишаст номаи табрикотии раиси шаҳрро бахшида ба рӯзи парчами давлатӣ қироат намуд. мудири бахши кор бо ҷавонон Ғайрат Бобоҷонов зери номи назаре ба таърихи парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон маъруза намуда парчамро ҳамчун таҷассумгари мубориза барои озодӣ ва истиқлолият, бахту иқболи сафед, ояндаи ҳаёт, сулҳу субот, саъю кӯшиш баҳри сарсабзию хуррамии кишвар, тоҷ ва 7 ситораҳо ҳамчун таҷассумгари соҳибдавлатӣ ва соҳибихтиёрӣ қайд кард.
احترام به پرچم دولتی بهترین وسیله در تربیه نورسان و جوانان. چنین عنوان داشت معروضه رئیس جمعیت علمی دانشجویان دانشگاه محیب جان اربایف. او در معروضه‌اش عاید جشنواره روز پرچم تاجیکستان و قانون جمهوری تاجیکستان درباره رمزهای دولتی جمهوری تاجیکستان که ماهیت و ترتیب استفاده رسمی پرچم را مقرر نموده است سخن کرد. طبق برنامه غالبان آزمون انشای بهترین در موضوع پرچم رمز دولتداری ماست اشتراکچیان چهاربینی‌های سیاسی و فرهنگی و ورزشی با سپاسنامه و افتخارنامه ریاست دانشگاه قدرشناسی گردیدند. دسته سازی و آوازی آشیان مهر دانشگاه با برنامه‌های دلنواز به چهاربینی حسن خاتمه بخشید. همچنین طبق نقشه چهاربینی‌های مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد و شهر خوجند عاید به تجلیل روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان سنه 24 نوامبر راهپیمایی و تجلیل روز پرچم از مجمع تاریخی فرهنگی استقلال آغاز گردیده تا میدان پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان ادامه یافت و در آن بیش از 1000 نفر دانشجویان و استادان دانشگاه با 600 دانه پرچم‌های خرد و کلان پرفشان و شعار و آویزه فعالانه اشتراک نمودند. ماه روان در دانشگاه سلسله چهاربینی‌های علمی و نظریوی، ادبی و فرهنگی بخشیده به روز کانستیتوسیا 25 سالگی اجلاسی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان، روز پرزیدنت و روز پرچم دانشجویان را به ارجگذاری به این سنه‌های تاریخی، افتخار ملی، آزاداندیشی و خودشناسی و خودآگاهی روانه نمود. با تشبث ریاست انستیتوت اقتصاد و دموگرافی اکادمیای علم‌های جمهوری تاجیکستان سنه‌های 17-18 نوامبر در شهر دوشنبه پانل مرکزی کنفرانسیای علمی عملی تحت عنوان مسائل اقتصادی و دموگرافی رشد اینوواسیونی جمهوری تاجیکستان دایر گردید. کاری کنفرانسیا را معاون رکتور عاید به کارهای علم و اینوواسیا دوسنت عبدالقهار عارفوف حسن آغاز بخشیده همگان را به روز پرچم دولتی تبریک نمود و اشتراکچیان همایش با نفوذ را به معوای معرفتمان خیر مقدم گفت. سپس عضو وابسته اکادمی علم‌های جمهوری تاجیکستان دکتر علم‌های اقتصادی لطف‌الله سید مرادوف به ریاست دانشگاه برای همکاری در تشکیل و برگزار نمودن کنفرانسیا عرض سپاس نمود. طبق برنامه کنفرانسیا برای رشد اینوواسیونی در کمپلکس اگروصنعتی تحلیل نشاندهنده‌های ساحه کشاورزی در جمهوری تاجیکستان پروفسور نظرعلی خانعلیف جهت فراهم آوردن زمینه‌های رشد اینوواسیونی تحلیل نشاندهنده‌های اقتداری کاری در سالهای 2000-2015 دایر به معماهای شغل اهالی یعنی دوگیالا عاید به ماهیت و صفت استراتژی رشد جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2020-2030 پروفسور علی جان بایماتوف پیرامون رشد اینوواسیونی اقتصادیات منطقه معماهای جای داشته نظریه و مکانیزم تطبیق آن پروفسور عزیزالله اویزوف دایر به وضع دموگرافی جمهوری تاجیکستان و تاثیر آن به بازار مهنت پروفسور عبدالمولان عظیموف دایر به جبهه‌های گوناگون اقتصادیات مملکت پروفسور ابرار میرسعیدوف معروضه‌های علمی نمودند. بعداً کنفرانسیا کاری خود را در 3 بخش در موضوعهای اساسهای نظریوی رشد اینوواسیونی مملکت، جبهه‌های ساحوی و بخش رشد اینوواسیونی مملکت و زمینه‌های دموگرافی رشد اینوواسیونی جمهوری تاجیکستان با اشتراک پروفسوران و استادان ادامه داد. در بخش‌ها نزدیک به 50 عدد مقاله‌های علمی مورد بررسی قرار داده شد. همایش علمی جهت سرجم نمودن عالمان ساحه از مناطق گوناگون کشور، حل و بررسی معماهای در سمت اقتصادی جای داشته، دریافت راه‌های رشد اینوواسیونی، بهره بهداشت وضع اقتصادی و اجتماعی اهالی تاجیکستان شرایط مساعد فراهم آورد. در سمت راه اندازی نمودن بندهای استراتژی ملی جمهوری تاجیکستان عاید به مقاومت به اکستریمیسم و تروریسم برای سالهای 2016-2020 در دانشگاه در 3 ماهه اول سال خوانشی 2017-2018 یکچند چهاربینی‌های مهم تربیوی و علمی برگزار گردیدند. توجه نمایید به گزارش برنامه ما. در مجلسگاه بینای تعلیمی رقمی 2 دانشگاه سمینار مشورت در موضوع پیشگیری شامل شوی شهروندان و مهاجران مهنتی به گروه‌های اکستریمیستی و تروریستی و آمادگی مهاجران مهنتی پیش از سفر با کارمند شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر خوجند شرف جبارو، مشورتچی مؤسسه دولتی مرکزهای مشورتی و آمادگی پیش از سفر مهاجران مهنتی در شهر خوجند بهرنیسا محمودووا و استادان دانشجویان دانشگاه برگزار گردید.
семинар машваратро муовини ректор оид ба корҳои тарбия мубина хоҷаева оғоз намуда ин вохӯриро бисёр муфид ва саривақтӣ ҳисобид. мавсуф таъкид дошт ки ҷавонон бояд ҳушёру зирак бошад ва дар шароити ҷаҳонишавӣ ки хатарҳои гуногун аз қабили терроризм ва экстремизм моро таҳдид месозад бар муқобили ин вабои аср ҳамҷоя мубориза барем. шараф ҷабборов корманди шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри хуҷанд зимни суханронӣ таъкид намуд ки солҳои охир раванди шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ авҷ гирифтааст. мо бояд пеши роҳи ин амали мудҳишро бигирем ва ҷавононро дар роҳи меҳанпарастӣ, худогоҳу масъулиятшиносӣ тарбия намоем. машваратчӣ аз муассисаи давлатии марказҳои машваратӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри хуҷанд Баҳрихон Маҳмудова оид ба сафарҳои муҳоҷирони меҳнатӣ, пешгирии шомилшавии онҳо ба гурӯҳҳои экстремистиву террористӣ, ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ суханронӣ намуд. сипас байни меҳмонон ва устодону донишҷӯён саволу ҷавоб сурат гирифт. дар охир муовини ректор оид ба корҳои тарбия Мубина Хоҷаева ба меҳмонони чорабинӣ барои иштирок ва маърузаҳои пурмуҳтаво аз номи раёсати донишгоҳ изҳори сипос намуд. дар факултати сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқии донишгоҳ семинари илмии назариявӣ таҳти унвони нақши васоити ахбори омма дар шароити нави тағйирёбии вазъи геополитикии минтақа ва муаррифии китоби тозанашри доценти кафедраи сиёсатшиносӣ Ҷумъа Яқубов ҳокимияти чаҳорум баргузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши барномаи мо. семинари илмии назариявиро доцент Шӯҳрат Саидов ҳусни ифтидоҳ бахшида баргузории семинари илмии назариявиро ҷиҳати пешбурди корҳои илмӣ тадқиқотӣ муҳим арзёбӣ намуд. баъдан муаллифи китоби тозанашр ҳокимияти чаҳорум доцент Ҷумъа Яқубов пиромони зарурати таҳияи китоб, ҷанбаҳои гуногуни масъалаҳои дар асар баррасӣ шуда ибрози назар намуд. дар идомаи чорабинӣ муҳаррири асари мазкур Солеҳи Зарифзод оид ба муҳтаво, мақоми ҳокимияти чаҳорум ва нақши он дар пешбурди ҳаёти ҷомеа ҳарф зад. инчунин мудири шӯъбаи иттилоот ва робита бо ҷомеа доцент Башорат Ҳакимова таълифи рисолаи мазкурро бисёр мубрам ҳисобида доир ба омилҳои таъсиррасони васоити ахбори омма дар ҷомеа суханронӣ намуд. доценти кафедраи фанҳои ҷамъиятӣ Саъдихон Муртазоев нақши васоити ахбори оммаро дар ҳодисаву рӯйдодҳои минтақаи Шарқ муҳим шуморид ва таъсири мусбӣ ва манфии онро ба ҳаёти ҷомеа нишон дод. ҳадафи баргузории семинари илмии назариявӣ огаҳӣ аз аҳамияти васоити ахбори омма ва истифодаи бештар аз нерӯи тавоное ки ба тафаккури шахсият таъсири мусбат мерасонад ва омӯзиши асари ҳокимияти чаҳорум мебошад. бо мақсади ташвиқу тарғиб намудани хизмати ҳарбӣ дар байни донишҷӯён ва ҷалб кардани ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар донишгоҳ мулоқоти намояндагони гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон бо хатмкунандагони донишгоҳ баргузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши навбатии барнома. нахуст вохӯриро ректори донишгоҳ профессор Мумин Шарифзода оғоз бахшида хизмат ба ватанро қарзи шаҳрвандии ҳар як фарди ватандӯз ҳисобид ва донишҷӯёнро барои хизмат намудан ба ватан модар даъват намуд. муовини командири қисми ҳарбии 05-1056 гвардияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои сиёсӣ тарбиявӣ подполковники гвардия Фурқат Ҳамроев хатмкунандагонро ба муносибати рӯзи Конститутсия ва иҷлосияи 16-уми Шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон муборакбод намуда зикр кард ки мутобиқи фармони президенти кишвар маъракаи даъвати тирамоҳӣ ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ дар сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон 1 октябр оғоз гардида 30 ноябри соли равон ба итмом мерасад. ба хизмати ҳатмии ҳарбӣ шаҳрвандони синну соли аз 18 то 27 сола ки барои мавқуф гузоштани хизмат ё озод шудан аз он ҳуқуқ надоранд даъват карда мешавад. подполковник Ҷамила Исмоилова ва лейтенант Раҳмонали Раҷабов ба сухан баромада оид ба хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар доир ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи қушунҳои дохилии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон маърузаҳои пурмуҳтаво намуданд. дар хотимаи вохӯрӣ раёсати донишгоҳ ба меҳмонон изҳори миннатдорӣ баён карда баргузории вохӯриро судманд арзёбӣ намуд. бахшида ба соли ҷавонон рӯзи Конститутсия ва иҷлосияи 16-уми Шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар донишгоҳ силсилаи чорабиниҳо баргузор шуданд. дар робита ба ин санаи таърихӣ дар факултати ҳуқуқшиносӣ маҳфили илмии адабии ҳуқуқшиносони ҷавон дар мавзӯи саҳми ҷавонон дар рушди илм бо иштироки васеъи меҳмонон ва олимону донишҷӯён баргузор гардид. дар маҳфил
аъзоёни ҳакамон аз ҷониби раёсати донишгоҳ ва садорати факултет таъин карда шуда, донишҷӯёни курсҳои 4 ва 5 факултети ҳуқуқшиносӣ таҳти унвони ҳомии қонун ва пайравони пешвои миллат аз рӯи шарҳи нишони дастаҳо маъруза аз ҷониби иштирокчиён доир ба мавзӯъҳои гуногун ки зудтар масъалаҳои ҳуқуқӣ оид ба фанҳои ҳуқуқӣ, ҳалли кроссворд аз ҷониби дастаҳо, саволҳо аз ҷониби шунавандагон маҳорату малакаи хешро нишон доданд. тибқи барнома аз ҷониби дастаи ҳомии қонун Исматҷон Ҷумаев дар мавзӯи терроризм хатари асри 21 ва аз ҷониби дастаи пайравони пешвои миллат Сайдулло Бобоҷонов таҳти унвони ҷавонон дар замони ҳозира маърузаҳои пурмуҳтаво намуда вобаста ба масъалаҳои замони муосир бо забонҳои хориҷӣ андешаронӣ карданд. дар маҳфил ҳар ду даста вобаста ба шартҳои маҳфил бо ҷавобҳои аниқ ва саҳеҳ иштироки фаъолона намуда дастаи ҳомии қонун аз ҷониби ҳакамон ба ғолибият ноил шуд. маҳфил бо мақсади дарёфти донишҷӯёни болаёқат бо маҳорат ва худшиносу худогоҳ буда равона кардани онҳо ба илмомӯзиву ватандӯстӣ ва арҷгузории онҳо ба арзишҳои миллӣ доир карда шуд. ҷавонони соҳибистиқлол дар ҳама давру замон қувваи пешбарандаи ҷомеа буда ояндаи миллату давлат ба онҳо вобаста аст. ҷавонон пайравони пешвои миллат, чунин ном дошт мизи мудаввар дар факултети молияи донишгоҳ. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши барномаи мо. чорабинӣ бо маърузаи Муслима Ҳайдарова таҳти унвони Эмомалии Раҳмон пешвои миллат оғоз гардида шерхонии донишҷӯён дар ситоиши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва суханронӣ оид ба дастовардҳои даврони истиқлолият шунида шуд. رسد صوت وطنداری زی ساز مهر رحمانی خدایا جمع ما را حفظ بین ما از پریشانی علاوه جنگ را کرد خاموش جهانی شد زی صلحش آبروی تاجیکستانی дар маърузаҳо қайд гардид ки мо ҷавонон бахусус ҷавонони даврони истиқлолият ифтихор мекунем ки як давлати соҳибистиқлол ва як сарвари дилсӯзу ғамхор дорем ва дар тӯли 25 соли истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар кулли соҳаҳо ба пешрафти азим ноил гардидем. хонаамон, зиндагиамон обод шуд. ҳамчунин саҳнаи шукрона мекунам дар иҷрои донишҷӯён бо маҳорати баланд иҷро гардид. ҳадафи баргузории чорабинӣ ҳифзи дастовардҳои даврони истиқлолият, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ, тарғиби худшиносиву худогоҳӣ ва ғояҳои ватандӯстӣ байни ҷавонон буд. бахшида ба соли ҷавонон озмуни маҳфили зарифон миёни донишҷӯёни факултетҳои донишгоҳ бо мақсади ҷалби бештари ҷавонону донишҷӯён ба фарҳангдӯстӣ, эҷодкорӣ, илмомӯзӣ ва инкишофи дӯстӣ миёни донишҷӯёни факултетҳои донишгоҳ баргузор гардид. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши барномаи мо. дар озмун аз ҳар факултети донишгоҳ як даста иштирок намуда озмун аз рӯи дараҷаи 5 балла гузаронида шуд. дастаҳо аз рӯи шартҳои саломнома, суруди ҳаҷвӣ, саҳначаи ҳаҷвӣ, саволнома ва тақлид баромад намуданд. тибқи низомномаи маҳфил санаи 7 ноябр факултетҳои ҳуқуқшиносӣ, инноватсия ва телекоммуникатсия қуллаозмоӣ намуда факултети инноватсия ғолиб гардид. санаи 9 ноябр факултетҳои сиёсатшиносӣ ва муносибатҳои байналхалқӣ, бизнес ва идоракунӣ аз рӯи шартҳои озмун баромад карда факултети бизнес ва идоракунӣ ғолиби маҳфил гардид. факултети молия ва факултети ба ҳисобгирӣ ва андоз тибқи низомнома санаи 13 ноябр баромад намуда ҷои аввалро факултети молия сазовор шуд. намоишҳое ки аз ҷониби донишҷӯён пешниҳод карда шуд характери тарбиявӣ, илмӣ, ватандӯстӣ, инсондӯстӣ, эҳтиром ба арзишҳои миллӣ ва башардӯстӣ дошта инъикосгари дастовард, мушкилот ва камбудиҳои дар ҷомеа ҷой дошта буд. бо қарори ҳакамони маҳфил факултетҳои инноватсия ва телекоммуникатсия, бизнес ва идоракунӣ, молия ба озмуни ниҳоӣ роҳхат гирифтанд. бинандагони азиз, ин буд барномаи иттилоотии навзи донишгоҳ дар моҳи ноябр ки ин лаҳза манзури шумо гардид. мо таҳиягарони барнома ба шумо хонаи обод, тани сиҳат ва хушиҳои зиндагиро орзумандем. хайр бинандагони азиз, то барномаҳои оянда.